Ассалому алайкум, подписчикони азиз. Як ғанаҷини биғзи нозоидаро дар фурӯш монем бародарони азиз успед кунед, харидорӣ кунед. Мол 6 моҳа биғизай. Гусалаш даст намезана бародарони азиз. Аҳлай хурданаш ба дили пирай бовари қатъи кағда масъалаи хурду хирош кафолат дода мешавад. Мол қарор дорад дар шаҳри Бохтар. Собиқ ном Қурғонтепа. Бародарони азиз, тамошо кунем, мола масъалаи аҳлиша нишон метиҳем. Мол бародарони азиз дандони калон партофтагӣ нест, дандонош ҳамаш гусолагиянд. Молчаки хуби хубай, аҳлиш беҳад аъла. Ина масъалаи чочпаршан бибине баъзе чочои дур ихшро дора, чочакои хушру хушрӯи лаби. Ҳамин одамои пеш мегуфтанд ки чочи мор дур боста чочи пешаш нишонои гӯва шири хуб додан шавад. Бародарони азиз, ина масъалаи аҳлиша бибине. Ина ҳар як чочаш ба дили пир меқапӣ. Ина ягон ҷои чӣ надора. Мола ки аҳли хубай бародарони азиз, масъалаи аҳлиш беҳад аҳла. Ай тарафи қафошам агар биқапӣ, ай тарафи қафои молам тамошо кунед бародарони азиз. Як ҷадмак пота бижимон синара хирҷини синаи хуб дора бародарони азиз. Бародарони азиз, тамошо кунед. Хирҷини синаи мола тамошо кунед. Ина бародарони азиз, тамошо кунед ки чӣ хел хирҷини хуб дорад қафои синаи мол. Ина қафошам меқапӣ. Масъалаи аҳлиш беҳад аҳлаи мол. Бародарони азиз, рақамҳои телефон 917 38 98 78. дар рақамҳои телефон бародарони азиз WhatsApp имо ҳаст. Касе ки харидорӣ карданӣ бошад ба ҳамин рақамҳо занг мезана, харидорӣ мена. Успед кунед, харидорӣ кунед бародарони азиз. Бародарони азиз, ба хотири ҳамин аҳли мол лайки подписатсияро фаромӯш накунед. Лайка бизанед, комментарияро хубша бинависед, то ки навораҳои хубу ҷолиб бисёртар шавад. Мегзарем ба нархи навои мол бародарони азиз. Мол 15 000 сомонӣ муомила дора. Камтар муомила дора бародарони азиз. Доставка ҳисоби канали Бохтар Сити Ройгон. Занг бизанед, харидорӣ кунед бародарони азиз. Боз сам такрор шад, рақамҳои телефон 917 38 98 78. Занг бизанед, успед кунед, харидорӣ кунед бародарони. Ин қафои мол. Ина бо як борига ай тарафшон тамошо кунем мола бародарони азиз. Сари гов, сари хушрӯ, пешониш қашқа. Дандон партофтагӣ нест бародарони азиз. Ина бародарони азиз, дандонои мола бибинед. Ина бародарони азиз, дандонои мол, дандонои гусологӣ шайдиди. Дандон калон партофтагӣ. дар ҳамҷо худоҳофизӣ мекунем. Бародарон то наварҳои оянда худованд ёру мададгортон бошад. Дар панои Аллоҳи бузург бошед. То наварҳои оянда.